22 декабр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия якҷо бо дигар сарони кишварҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил аз маконҳои таърихии шаҳри Санкт-Петербург аз ҷумла осорхонаи давлатии Эрмитаж боздид намуданд. дар осорхонаи Эрмитаж сарвари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин истиқбол гирифтанд. ба роҳбарони кишварҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил доир ба таърихи осорхона ва санъати меъмории он маълумоти муфассал пешниҳод гардид. иттилоъ дода шуд, ки ин маҷмӯаи фарҳангӣ соли 1764 таъсис ёфта аз 7 бинои таърихӣ аз ҷумла қасри зимистона иборат аст.